ассалому алейкум тамошабинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз як рулони каҳа кушодум. Азбаски беҳад барф бурда шав, ҳозини барфҳоро тоза кардам ва дар иҷа якта дарошка тоза кардам. То пеши барфҳои беруна рафтам, миёнам беҳад даркат, натонистам. Гуфтам шавҳарам биёя худаш боқӣ мондаша каша биёра. Якта рулона ҳуй кардам, бигем тела кардамаш, ини япара мондаги будан, тела кардам, ростиш кардам, бридамша камтари даяш кошон партофтам. Бо ҳаминҷа бигем аялавош майда карда мехӯранд. Ҷав овардам. баъд чанд бор якта комментария, чандта видео шуда менависа ки рулонотон чанд сум меиста, фақат аёдам мебироям чанд суми хариден. Ман намедонам нархша, рости гап. Як бор 10та 5та овардан, як бор 10та овардан. Рости гап даже напурсидам ки чанд сум, яъне чӣ хелан ҳамихе трактор овард фуромад, ман даже набуромадам. Вақте ки рафтам дарвозаро маҳкам кардам, дарвозаро ҳуй кардам, дарвозаро маҳкам кардам, даже ман гап назадам. Бигем намедонам дар асл ки чанд суми оварда ва напурсидам. Шояд пурсам баъдан бигумтонам. ҳозир гӯспандоро ҳуй кунам ва дар саволҳои шумо ҷавоб мегӯм. ҳама шикоят доранд. Барфа кабине, барфа кабине. Барфа кабине, барфа кабине. Мурғо дар болои гӯспандо хов мераванд, пашмашон гарм неста ва вақти биромадан ёна мебироянд, баъд во паропарак овозашон сар мешавад. Мошаллоҳ, бинед чӣ хушрӯ хурдестанд. Хушрӯи содан яхе вақт дар даронашон медроянд, яхе вақт беҳад хушрӯ мехӯранд. Баъд тамошобинони азиз беҳад савол доданд ки чӣ ба ки фоида неста, и қахтағаме ки дар иҷа азоб мекашӣ шиштай. Ҳамихели комментария бениҳоят бисёр шид ва чӣ гуфтаниям дар ҳамин комментария, дар ҳамин комментариҳое ки бениҳоят бигем ки як 15-20 комментария як маъно дорада, ба ҳамаи ҳамво якта ҷавоб метавонам дода. Сабаб чия? Сабаб чия занг гирифтану? Сабаб чия шумо нарафтену? Сабаб чия шумо тоқат карден? Ягон айб дорен, гуноҳ дорен? Ҳар як коммент вайда мешавада, ҳар як видеода. Рости гап, соли гузашта моҳи феврало буд. 13та бузича ман дар хона нигоҳ мекардам. Берун бигем минуси 55-60 градус буд. Беҳад берахунак буд. Баъд бузичаҳоро нимшаб ба бутилка шир медодам, ними дигаша вай мекардам. Оварда очаҳошона қапида, шир хӯронда бо абрана хона мебурдам. Агар мемондам ва ё аниқ вай мешданда мемирданд, балки ҳаво беҳад хунак буд. Бисёриша мирда буданд, лекин ҳамин 13таша ба қаб кардагӣ будем. Ҳар рӯз хона бурда овардан мегирифтам. Дастаи видеои ман ромадиста. Хулоса ай дастаи рафта омадана, рафта омадана, рафта омадана, меқапидана. Чӣ хеле бузам меқапам ба сила, мақсад дар девор меқапам, меҷиқамаш, як пучаша мебардорам, бачашам шира дар даҳанаш мемонам, мехӯронам, ба калану мегирам. Беҳад миёндар шинда, хулоса миён беҳад сахт даркат. Баъд гуфтам ки вай ё гир баршона ё биё ёрдам ки беҳад миён дар мекуна. Баъд шавҳарам гуфт ки миёну дар мекуна, бира гуфт дар хонаи хешта бурод, мақсад дам бигӣ, бира личеника дар ҳамуҷо. Ҳар вақте ки мерафтам як рӯз ду рӯз месадам, меомадам мегуфт ки ҳамин истоди, ҳамин ба шӯхӣ мегуфт. Тогда одам беҳад зиқ мешавад. Ба шӯхӣ мегуфт ҳамин истоди, я ҳафта наистоди, я моҳ наистоди. Хулоса ба рафтам якним моҳ истодам. Баъди 20 рӯзи гузаштагим омада дар анами хона занг гирифтагӣ. Намедонам занаш истодагӣ неста, чӣ гап коштагӣ, аниқ коша худаш намега, чанд бор мепурсам. Баъдан ҳар рӯз ва ҳар рӯз занго дар занг биё, баса биё, баса биё, баса барафта худаш гирифта овард мона. Шояд а як ҷиҳат бениҳоят хуб шид ки занг гирифт. Ман дар зиндагӣ мустақилона шидам. Ман дар зиндагӣ фикру ақидаҳом дигар шуд, тоқат сабрам зиёдтар шуд, беаҳамиятӣ шудам, беҳад бисёр кор мекардам. Дар як сол бигем 7 тона картошка чиндагим меомад, картошка чиния сар мекард, мерафт ва ҳамин як ҳафта намеомад. Ман намемонам ки картошкаро нимша ба трактор мечинем, нимша ба даст, мақсад ҳаво хунук шидеста. Чихе ман дар ҳамин хона шудагӣ картошка дар уҷа бояд ки мақсад ҳамаша ҷамъ кунам вақташ.
امسال نیامد نکردیم، شاید همه با پلوسا شید در همین زنگیرشن پلوسا شید. بعد گفتن که شما جنگ نمیشوین، شما جنگ نمیشین، شما مقصد حق طلب نمیکنین. در اول جنگ هم شدیم، در اول قهرم کردیم، گریه هم کردیم، دیر دردم شدیم، یکم تاش فایده نکرد. همه مقصد چند به پرواش دیم، هم وقتم خوش شد، همو وقتم خوش شد، همو بگیم کانال ما سخت قپیدم، همو چه بگم خرسندی هم زیاد کردم. بعد ونیمانیم نسبت فرزندم دیگرگون شد. اول که уже فرزندم را در جای اول در حیات زندگی ماندم. پیشتر خیلی نبوده، همی کار می روز تا بگه کار ای تحت دل میکردم. اکاز نمیگم ای تحت دل میکنم اصلا گوسپندو را به نهایت خوش رو نگاه میکنم، گوش نشوی تاش نشوی نمیمونم. لیکن پیشتر چخیلی که میکردم و با اسپاسی به گاراژو را یک بار دیگه پریاد که و اگر تو دا یک دونه برگگ نباشه یا پشتی دروازه ایدئال نی تازه باشه، چخیلی که میکردم روز تا بگه دا برم بدم. حاضی او خیلی بد نمیکنم. گوسپندا سرم شکمشون سره تشنه نیستن، گودکو تمام کانال ما پیش میبرم، کار ما پیش میبرم، با کامنتاری ها را میخونم، با نصیحت ها را میخونم، با سپیشال در واتساپ می نویسی هزار رحمت بخشش که جواب دادن نمیتونم. اینم خیلی به فکرم که خوش رو فهماندم یه بی جنگ داره. اینم خیلی تمام اکی یه را شیر دادم از برم مرغاده بیارم گندم بچاشم. میدونم از پس عبیتی اوقاتی خواه نمیشم انشالله. تماشابینان و برای کمباین سوال دادن، گفتن نشان تین مایم گرفتنیم چند سم گرفتن؟ 5000 روبل گرفتین شد. اینگلیتر ما 2800 روبل گرفتم. نرخی ویم پرسیده ایدم نبروه. اینایی و یک شدیده بین تکشه یا تش گم شده مایده میکنه، نیمی دیگه شاید پرا میرزونه. اینا یا نیم شا مایده میکنه یا نیمی دیگه شا مایده نمیکنه. شوهر ما گفتم یا بین تکی دیگه شا گرفته بیارن با مایده کنم. حاضی مایده نکدستم، 2 ساعتی رو جواب بردم هم خیلی ریختم شونه. تماشابینه امروز یک نمود اوقاتی وای میکنیم فرش دارین مکرون تیار میکنیم. راستی مغازین رفتم که مکرون بگیرم، همه ریکامندوات کرد که با پاپرو بود که ریسپش یوتیوب دیدم حاضی تیار میکنیم. یکم بار چخی میبیا بودا که چخی میخورن یک جایی میبینیم. واسه فرش در کره من فرش تیار کردم. یه رای پاکتش گرفتم، دست کواروتکا میکنیم. یک تا پیازه باید مای در ریزه کده در فرشمون یک جایی کنیم. از ریزه کده میمونیم در فرش جایی میکنیم. بعد کدومی که کودکشون مقصد کالونه مرچ هر خیلی پریپراوا اندازین بامزه میشوه. ایمه که هم سلفه هم مرچ در اصل مرچ فرش بهت بامزه میکنه. برام که من نمی اندازم مرچ برای کودکو نه سوس شدن بگیم یک تا نیم تا سلفی دیزدن. مای در ازش کدم آنکه میگیریم در فرشمان یک جویش میکنیم. مکه اینم خیلی ای همین نمک می اندازم. این هم مای چی داره بهت به مزه با جای نمک. این نمک مقصد هم مای چیز داره ای همین کمتر می اندازم. خوش رو جویش میکنیم. در درون سکاواروتکا بگیم مکرونکمون رو میچینیم. با یک تا دیگه همه بوده. انا میخواه انا که فرشمونه هر یک تشته مقصد برابر تقسیم میکنیم.
фикрам ки яка бамаза меша, бо намедонам. Ози хурда чашида мазаша мегӣ. ҳамаша бигем зиёдӣ кард, боқимондашам дар болоҳошон бигем мондум. Се фарша куш кардам. Анак мо бояд ҳозир вай тайёр кунем. Сиропша. оби ҷӯшомадагӣ дар тамошобино тамак меандозем. я 3 қошуқ тамак меандозем. хушк када мековемаш. баъд бо намакш меандозем. ма ба ҷои намак аями приправа меандозам, балки дар изелен ҳама чӣ ҳастай ба мазаш мекуна аниқ. баъд бигем 1-2 қошуқи калонбарин равған меандозем. тамом. хушк када дар болои ҳамаш бигем мерезем. анамша бисмиллаҳи роҳмони роҳим. анака даҳанакша мепӯшема. даҳанакша хушк када мепӯшема. ҳавл дошт. дар плита мемонем то ҷӯшиданша. ҷӯшид, алоша пас мекунем. 25-30 минут бояд биҷӯша. тамошобино ина ҷӯшидест. ҳозир алоша пас кардам. ба алои паст биҷӯша. тамошобинони азиз, иҷа бачам ба телефони запасной бигем вай кадестаем. дарси иловагӣ гирифтестай через WhatsApp видеовизовкати дарс кадестай. тамошобино маълима гирифтагим бачам да арӯза ки силфашдан ҳози через WhatsApp дарс додестай. атак худаш меяд дар ҳамин хона дарс метиҳад. нак Фотима. чӣ маслиҳат дод? хай барои шахсоне ки фарзандашон синфи як мераванд, 1-2 маслиҳат метиҳам. насиҳат кард маълимаш ки дар хона мақсад дафтар битеша, ручка битеша, бугӯ ки ай иҷа мақсад кучонда дар иҷа бинависа, ёд бигира. дар пешаш анай хеле бояд монем ки мақсад китобира битона нависта. китобира нависта битона дар дафтараш. мо аллакай чанд қана истем дина нависта бидем. ина ёра дина нависта бид. бо кам махдам диктоват мекунам и бинависа ҳар як ҳарфа мақсад барои як контрол мекунанд. мақсад чӣ хеле маълима диктоват мекунад. мега бояд ақиб намонада тез меган ку вай да ам хеле контрол да тез меган. бо чӣ гуфт? бо ҳамин слогира гуфт. пурсиданаш гир баъд рақамора минус плюс ҳам хеле нависта додан гирша гуфт. ришат кадан гира. худаш ришат кунамша ёрдамаш нака туғри мекуна нотуғри мекуна баъд мефаҳмониша. ба барои ина деволомон пурсидем ки деволотон агар кафел боша ханакай не и кафел нестай. коробкай чани ки моюшияй. бигем пашти каждый ден ман мешакам таноҳои ира. Фотима якта фломастера гира тамом ҷода мекаша. коробка ҳай бигем да кафел нестай. болош клёнка кашидагия чӣ кашидагия неким тахта ҳай. тамошобино ба беҳад савол додан ки дар болои тортум ман ба чӣ гул мондума. нишон надодум. барое ки ӯ занаке ки торта заказ кардагӣ бид ҳамура чизе гуфтак бинавис. ҳамура занг задам гуфтам чӣ бинависам кубин туғри менависам. баъд амҷаш дар бигем дар кадр наомад. просто нами белари крема
ним стаканша гирифтам, ба миксер задам, тамом. Камакак ранг хуш кардам, ба ҳамин гул мондам. Ягон чизёти дига хушкадагӣ нестам. Ба ҳамин карате ки шаҳр рафтам, 5 пачка заказ кардагӣ будам, 200 сӯми, 1000 сӯмда заказ кардам. 500 сӯми дигада бо айнаи шоколато гирифтам. Айни шоколато 4 кило гирифта будам. Ё шоколади чӣ бигӯм, настоящиян, чӣ хелеян, короче, талхтарак. Баъд ай гирифтам. И маззаш ранги шоколади киндерайку оригинал мефурӯшанд. Копия анам халинай. Вақте ки украшат мекунам, и ку ба маззаи бада, и камтарак талхай, лекин и видаш аҷоибот хушрӯай. Мақсад 4 та аи мегирам, да ҳамин оби шомадагӣ мемонӣ, як намда об мешава, бада булош украшат мекунӣ, менависӣ, чӣ коре мекунӣ, мекунӣ. Ба кӣ мегирам, чӣ хеле мегирам? Хонаи музанаке ки рафта будам, номерошо мондагӣ будам ку, барои материал, барои Фаберлик номерошо дар экранаш мондагӣ будам, шаҳр рафтагӣ будам ку, ҳастай дар каналам. Хонаи анаму занак рафта будам. Ӯ занак бо як занаки дига заказ мекунад. Ман мақсад уже 1-2 мондани кремамда телефон мекунам, заказ мекунам, шудаби бошада. Мақсад ӯ занаки дигари бо як ҷои дур меорад. Мерам, шудаби ждат накунам. Мерам, мегирам. Ана ба яташ 2 торт мекунӣ, даже 3 тортам ба ҳамин як пачкаш мекунӣ. Беҳад ба баракати хушрӯай, бо ҳам арзонай, ҳам бамаззаҳай. Азбаски ака уже кам-кам дастам рост шудестай тортпазидаву ёд гирифтаистам хушрӯ. Барои ҳамиқа шоколад, ҳамихайли чизора бисёр харидестам. Заказом хай бисёр шудестай. Хай бо пухтупаз мекунам дар каналам, барои пешравии каналам. Барои ҳамиқа ҳамаи маҳсулото ай ҳамаи пули канала хичай. Мақсад ҳамун чанд сӯме ки мегзара, мерам хай ягон чи барои кӯдакома бигирам, мегирам, нагирам. Ин ҳамихайли чизо мегирам. Ягон форма барои випечки, ягон подноса, ягон чизай барои ҳамин канал. Мақсад дар худаш ба худаш аз худаш мекунам, да ҳамин видеорам хушрӯ боша. Мақсад одамдам приятни боша тамошо куниш. Инам хай бӯи ба мазза тамошобино дар осмон бику. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Формашро гум накунад. тамошобино, ин дутаи гудако дамонам, хай дута худам дамонам, да худам зелен менам. Ё намехӯранд. Выкунамад Муҳаммад зелен. Ҳо. Мустафа туда чӣ? Кунам зелен. Мада ничо. Ана чӣ хел хушрӯ шуд. Якта сальёни огурциам кушоям тамошобино, қатъи гнездамон бихӯре. тамошобино ина беҳад хурсияш омада. аҷоибот. тамошобино, хулоса пироке ки урӯз обични тайёр кардагӣ будам, дар дарунаш иқа клюкваи, иқа малинаи свежи андохтам. Ака намедонам и чӣ хеле мешавад. Ба гуфти худам ака бамазза мешавад. ҳозир купаземша чӣ гап мешавад. Ина дами формочкам рехтамаш 180 градус тагу боло гирён кардагим. Ку мебинем ку чӣ хел мешавад. тамошобино, пироки заказной тайёр шид. дами хушрӯ кардагия 4 дона тахамба. аз камтарак сахарни пудра чошмуша. кӯдако кати бирем, як бигем чой хӯрем. беҳад мулоимаки хушрӯ омадагия, мошоалло. осонакай, бо ҳам ба мазза. ситни бигем да. мобайниш бо баланди бачида. ина тамошобино, падёмшам беҳад хушрӯ, ҳама тарафа аҷоибот омадай. ждат накардем ки хунук шавад. так шабинед чӣ хушрӯ омадагиам. қамаҳқулай майнам хали биёятагаш. инаи паракуш глак омадагия. ина фасонак.
نمدح محمد أبو بكر صديقين، ونمدح محمد أبو بكر صديقين. نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد عمر ابن الخطاب، وانا لمدح محمد عمر ابن الخطاب. نظره نظره يا سيدي يا ملهم للصواب، إلا نظره يا سيدي يا ملهم للصواب. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد عثمان بن العفاني، وانا لمدح محمد عثمان بن العفاني. نظره نظره يا سيدي يا جميع القرآن، إلا نظره يا سيدي يا جميع القرآن. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد علي القرة العين، وانا لمدح тамошобино тоза када шидам. Ши дарвозаро фақат шом шид. Бурам гӯспандора об каша маҳкам кунам, будрум шома бухонам. Диден чӣ қадар барф, ҳамақа барфе борида. ҳоло нопара мондагӣ, ҳавлӣ пеши гараж мондагӣ. хай главни чӣ қадар пастимон бисёр главни пеши дарвоза тоза шид. инҷо шабине чӣ қадар я ҳодиса. тамошобино дар нисфи шав рафтам, як хариди занаки кардам. дута кукуруз гирифтам, яташа агар ош кунам барои шуморо рецептша ай саршаш то охирша нишон метинед. ягон намуд салат кунам, майонез гирифтам, иқадар лимон гирифтам, лимон барои ош нав мебинам. иқадар кофе гирифтам, ҳози ба қисми кофе гузаштам, намедонам. зиқ мешам, як стакан коферо мехӯрам, дилам ҳуй мешавад. зиқ мешам, як дар рӯз ба 4 бора мехӯрам, зарар дора ҳам ба фикрам. бай гирифтам, ҳичи мевагӣ соз набуд. нав боровардиян, фақат инами напитка ҳам хали чизо овардиян, камакак мевагӣ мандарина нок оварда будан, 4 дона гирифтам. бигем экономни харид кардам. як тай дига сметана насиб иншааллоҳ дар ниятам пагаҳ ваяй. мегӯм пагаҳ якта торти черепаха барои худ монах кунам. пештар бисёр мекардам ҳозироч, хеле ки ҳами бисквит осонай, фақат бисквит кадестам. дар инҷа бошо ба шумо худоҳофизӣ мекунам. раҳмат ки то охири навор бобо будед. раҳмат ки наворҳои моро дастгирӣ мекунед. ҳатман лайкҳоятонро монен. тамошобино илтимос, кадоми дар канали мо подписатсия кардаги нест, ҳатман подписатсия кунед. ҳаматонда шабҳои раҳмонӣ. худованд ҳамаи мо шуморо дар паноҳи исматиш нигаҳбон бошад. то наворҳои оянда, то пагаҳ, худованд нигаҳбонатон.